ассалому алайкум. Ин дафъа мо мавод тайёр кардем оиди сӯхтани узв. Ин мутаассифона дар натиҷаи ягон ҳодиса ба амал омаданаш мумкин ай. фарқ надорад сӯхтани узв аз оташ боша ё аз оби ҷӯшомада ё дигар ҳолатҳо. Дар ин маврид мо бояд пеш аз ҳама эҳтиёткориро аз даст надиҳем. лекин ин яъне ҳамин ҳолат пешгӯинашаванда аз сабаби он ки пешгӯинашаванда яъне ба амал омаданаш мумкин ай. Пеш аз ҳама мо бояд эҳтиёткориро аз даст надиҳем. лекин вақте ки ҳамин ҳолат ба амал омад, бояд мо аз чӣ истифода кунем? Яъне дар шароити хона ба тарзи табиӣ мо бояд кадом чиза истифода кунем ки ҳамин сӯхтани узва бартараф кунад. Барои ҳамин мо як чанд пешниҳода ҷамъоварӣ кардем. ҳозир пешниҳоди шумо мекунем. Оберо ки дар он ҳино ҷӯшонида шуда бошад, ба сӯхтагии оташ бирезем, сиҳат мебахшад. ҳулбаро чӣ хеле ки мо гуфтем, ҳулба ҳамин як намуди ҳамун пудинае ки мегем, ҳамун намуди пудина мебошад. ҳамин ҳулбаро кофта ба сӯхтагии оташ гузошта бастан сиҳат мебахшад. мӯи инсонро сӯхта бо равғани зайтун сиришта ба сӯхтагии оташ гузошта бастан ё молидан лозим, шифо мебахшад. барги зуфро куфта гузошта бастан ё хушкашро куфта пошидан сӯхтагии оташро шифо мебахшад ва намегузорад ки обила кунад. кунҷидро куфта ба сӯхтагии оташ гузошта бандем, намегузорад ки обила кунад ва дардашро низ таскин медиҳад. хокистари ҳамаи хелҳои пӯсти ҳайвонотро ба сӯхтагии оташ пошидан онро давост. сафедии тухми мурғро, яъне ҳамин тухми мурға фақат сафедиша ба ҷои аз оби гарм ва оташ сӯхтагӣ гузошта бастан сиҳат мебахшад ва намегузорад ки обила кунад. боқӣ дар амони худованд бошед.